Брачко, чӣ хеле? Ай киҷоен? Ай Рассвет, ай тараф Душанбе. Ай Рассвет омаде, телефони кӯҳнатона доден, болош сум доден, айфон гирифтен. Одаморо чӣ гуфтани? Бихаран. Қирған, бозори Фаровон, дукони чандай? Дукони 84. Ина, бардоро, биён, марҳамат. Шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони чандай? Дукони 84. Магазини кияй? Акай Сабона. Ина, бачаҳо, биён, бардоро, ай Рассвет омадан, марҳамат, акция кагим. Биён, бардоро, телефони кӯҳна дошта бошем, болои сумте телефони пачка пачка гиред. Ина, бародар, телефони кӯҳна дошти, ака, болои сум доди, айфон гирифти. Ина, бачаҳои Рассвет, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, поделиться кунед. Бародаро, я бурга адресҳоро мегӯм. Қурғонтепа дар магазини мо, шаҳри Қурғонтепа, бозори Фаровон, дукони 84. Бардоро, дукони 84, 1814 84. Ина, бардоро, любой хе телефонро овардагиам, пачка пачка, ба нархи арзон. Ҳамрачко, арзон кардам дон тона. На, телефони берастамош ка доштам, бо беу буд, болош суна телефони пачка гирифти. Мара бу сурат севгазаш това на ден, сурат севгаздагиш метова на ден, сурат севгаздагӣ бисёр дорум. Ҷа, бачаҳо, биёин, марҳамат, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, поделиться кунед. Бачаҳои Рассвет, ба пеш бугӯ. Ина, бачаҳо, марҳамат, биёин. Ҳамаи модели телефонро дорам, телефони алиши, болои сум, чӣ телефоне кадом да махула. Ина, бия, кадом даси телефони беу дорӣ дар хонатон, телефони беу дорен, чанд сими арзиш дора, ман қабул мекунам. Болои сумте телефони пачка бигирен. Я, бардоро, марҳамат, биёин. Доставкаш бепула, 25 шаҳр дар вилояти Хатлон доставка бепула. Бардоро, ина, марҳамат, биёин. Бачаҳо, ба пеш бугӯ. Бачаҳои Рассвет, ба пеш. Ина, бачаҳо, марҳамат.